салом, дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. Раҳмати калон барои дастгириятон, ки шумо моро дастгирӣ мекунед ва мо пешрафт ҳастем. аз ҳамаи шумо миннат дорам, дӯстони азиз. имрӯз мо омадем гулхарӣ. мо дар инҷа тобистон будем. тобистон дами як кактус боба харид. тамом, дигар ҳечи негирифтем. Баъд гуфтам баъд меоем мехарем. одам имрӯз насиб будааст омадем, лекин гулҳо бениҳоят қимат шудааст. намедонам барои чӣ қадар қимат шуд. гулҳоям аз байгу ба фикри ман амин Россия ҳама чӣ қимат шуд, гулҳоям қимат шуда. ловазиқ шуд ки ман ягон чӣ нагирифтам шам. хеле камтар тамошо кардему рафтем. хеле мумкин якон вақти дига скидка шавад, насиб бошад, баъд омада ягон чӣ мегирем. то охири видео ҳамроҳи мо бошед, лайкро фаромӯш накунед. агар маъқулам набошад як дизлайкам монед мешад. як бори дигар раҳмати калон. касоне ки мехоҳанд ки кор кунанд дар хона нишаста, марҳамат ба ин рақамҳо нависед. рақамҳоро дар экран. кор бениҳоят осон аст. ин ширкати Atomi ширкати нав мебошад. ҳозир бисёр занҳои тоҷики мо дар ин ширкат кор кардастанд ва оиликҳои нағз мегиранд. дар ин ширкат ҳар моҳ бор намехарӣ. дар мисол дар як сол 2 бор маҳсулоташро харӣ ва балҳоятон намесӯзад. кор бениҳоят осон, ҳеҷ қиниаш нест. касоне ки мехоҳанд ки кор кунанд, марҳамат ба ин хоҳарҷон нависед. корш ба шумо мефаҳмонад ба ҳама нозукиҳояш ва аз номи мо салом гӯед. Друзья, хочу познакомить вас с зубной пастой для всей семьи от компании Atomi. Она укрепляет десна, отбеливает, освежает дыхание, удаляет зубной налет, можно использовать в качестве средства для заживления ран, язв на теле и во рту. С этой пастой вы забудете, что такое проблемы с деснами, ваши зубы будут здоровыми и красивыми, а еще она очень экономичная.
салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. Ҳанӯз мо тамошо омадем, тамошо не меҳмонӣ хонаи яшносмон ҷуда парк буда ина бачаҳо кататься кардастан лекин лолаи ман нахост. Камтар шумода снимат кардам парка. тобистонда озера иҷа, аз зимистонда ина бачаҳо бозӣ доранд. Инҷа лес, ҷангал. И дар шаҳри Казан тарафи касе ки агар зиндагӣ мекунад Дербишка посёлок мехел аст. Ҳамунҷода бачаҳотонро биёред, бозӣ кунед, ҳавои хушрӯ. Бачаҳо бозӣ доранд. Как хорошо. И вечером погулять тоже перед сном. Парк Номушвай. Комсомольское озеро, да? Да. Комсомольское парк, озеро. Парк просто Комсомольское озеро. Ну ранги парк кардагиамку. Мисол бачаҳо қити метавонед тамошобии там хеле посёлок Дербишки. Инҷа давай бидай комплекс брови спортивния чай. Да, спортивный комплекс какой-то. Спектр называется. Ча. Инҷа давай мечети Русо ба фикрам. Церковь. мо дороги сафед мо рафтем хона. И камтар аз шаҳр берунай. Як чанд қадурай аз шаҳр? 20 километров. 20 километр. 20 километров, я помню, за километр будет без там места.